ассалому алайкум духтаракҳои хушрӯ, апаҳои хушрӯ, модарои меҳрубон, хуб ҳастем? Апаҳои хушрӯи ман, бисёритон балчмеркаю размерои дуйкои дароз вариант мепурсидем. Инам мувофиқ талаби шумо 280 сомона вариантҳо бо расветка дорам. Бо WhatsApp шунда нависен, отдельный сурат мепартоянд. Суруға бошад бозори Корвон, аз тараф Тило бозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Марҳамат, WhatsApp шунда ро экрана метавонед даромада заказ кунед. Духтаракҳои хушрӯ, ин свитерои дарозош омадаи вариантҳои дарозош аҷоибот хушрӯай. Нархи калтахдаш 220 сомон буд. Ҳозир нархи дарозош 190 сомон, нархи калтош 170 сомон шаге. Қариб 15 та ранг дора обши. Метавонед WhatsApp шунда нависен, доставкан дора ина рангаш да иҷай масалан. Аҷоиб хушрӯай. Баъд духтаракҳои ни намуд боловандам ка мегем боло пушак мегем. Иёр чанди гуфтим? 180 сомон вариантҳои дарозиш омадаге. Ирам аҷоибот хушрӯай. Кароткиш чандай? Кароткиш 160 сомон. Иё 160 сомон. Инош чи? 160 сомон. Ҳами 150 сомон. боло 150, иё 160. И костюмаи чи? Плашо каротки чанд сомон? Ваё 180 сомон. 150 сомон дорем бомберо. Бомберо 150 сомон. Хулоса нарх наво ҳар халай. Чунон ки гуфтем доставкам дорам. Метавонед ашо доставка дар WhatsApp шон нависем бо. Ва духтаракҳои свитерои бинен чӣ хел хушрӯ. Кофточка меган баъзи одамо, кофточкаи варианти зимистона. Аё чанд та расветка ҳай размеротон ҳастай. Нархошон 160 сомон. Ани паласоира бинен чӣ хел хушрӯ. 3 та расветка дора. Намедонӣ кадобиша вибр кунӣ. 160 сомон. Доставка ҳам ҳастай духтаро. Размерам ҳаст. Марҳамат, метавонед даромада заказ кунед WhatsApp да. Ва духтаро, и палиточора бинен чӣ хел хушрӯ. Ина бинен 480 сомон. Ман фикр кардам 600-700 меган ки ҳам арзон буда. Ира бинен 480 сомон варианти каротки. Баъд вариантҳои дига качества оверсайз оверсайз буда духтарако. Баъд размерои калонам ҳастай духтаро, вариантҳои дарозам ҳастай. То есть ина бинен да савдогар худаш ҳастанаш да ҳам та хушрӯай аҷоиб. 550 сомон. 4-5 расветка дора. Аҷоиб фасонак. Ина расветкаҳош 550 то анами серия 550 сомон ай духтарако. Варианти кароткиш чанд сомон? 500. Ина вариантҳои кароткиш ҳаста духтаракои хушрӯ 500 сомон ай. Ина ай пешнишонтиём. Диден? Аҷоибот фасон. 500, 550, 480 сомон доставка дорад духтаро. Ашоти доставка метавонед дар WhatsApp нависед. Бобои барфи синегурочка рамекова. Синегурочка пеши модай. Дами момент гуфтивай гапоки ба ҳайзи модели кор кардесан. Размерои калон, жемпирои фасон барои модаро. Нарх наво 550 сомон. Чанд та расветка дора. Рангоша бинед чӣ хел хушрӯ. Не обичне. Малина, сафед, сиёҳ, молочный. Доставка ҳам ҳаст. Апаҳои бузбалаи 4 паҳлӯ метавонен аями жемпирако ҳатман дар ами зимистони хинкак харидорӣ кунен. Ангоркаи ҳам хушрӯай. духтарако бо ини намуд бомберои фасон омадагиай. Дирношон синтифон дора. Нигоҳ кунен 270 сомонай кашлок ҳам дора. аҷоибот хушрӯай. Касе доставка хо марҳамат метавонен даромада заказ кунен.